дар ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара соҳибкор Фарҳодҷон Олимов давоми як моҳи охир дар бозоре ки сарвариашро бар уҳда дорад дар рӯзҳои серодам ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемории коронавируси нави COVID-19 байни мардум ба таври ройгон ниқобҳои муҳофизатиро тақсим мекунад. ӯ мегӯяд ки дар деҳаи чоркӯҳ беш аз 40 000 нафар одамон умр ба сар мебаранд ва аз мушоҳидаҳо аён мегардад ки на ҳамаи онҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ниқоб мепӯшанд. бархе аз онҳо барои харидории ниқоб имконияти молиявӣ надоранду идеи дигар ҳанӯз ҳам масъалаи паҳншавии коронавирусро ҷиддӣ қабул накардаанд. аз ин хотир Фарҳодҷон Олимов маҷбур аст байни нафарони ба бозор ташриф оваранда бо баробари ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ вобаста ба хавфу хатари COVID-19 аз ҳисоби худ ниқобҳои муҳофизатиро ҳам тақсим намояд. ман тасмим гирифтам ки барои пешгирии ҳамин касали сирояти COVID-19 ки дар ҷаҳон паҳн шудааст саҳми худро гузорам. бо ҳамин мақсад ман якчанд миқдор ниқобҳои ройгон барои мардум тақсим кардам, барои он ки ҳар касе ки ҳамин ниқобҳоро мекунад худашро гирду атрофашро аз ҳамин касалӣ муҳофизат мекунад. баъд бо мо тасмим гирифтем ки бо ҳамин корро давом мекунем. Фарҳодҷон Олимов ба хубӣ дарк мекунад ки коронавируси нави COVID-19 бемориест ки нисбат ба зуком байни одамон тезтар паҳн мегардаду ҳамзамон барои ҳаёти инсон хеле хатарнок аст. бозорҳо бошанд яке аз маконҳои хавфнок дар ин маврид маҳсуб мешаванд. бино ба маълумоти дар ҷаласаи навбатии ситоди шаҳрӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавирус COVID-19 садо дода то санаи 10 июн дар шӯъбаи сироятии беморхонаи марказии шаҳри Исфара 80 нафар беморон бо илтиҳоби шуш бистарӣ гардида 175 нафар бо карантини хонагӣ фаро гирифта шудаанд. аз ин хотир сокинони деҳаи чоркӯҳ аз ин соҳибкори саховатпеша ва масъулиятшинос миннатдоранд. мана имрӯз бо ташаббуси соҳибкор вакили мардумӣ Фарҳодҷон Олимов ба мардуми сокинони деҳаи чоркӯҳ ниқобҳои бепул барои пешгирӣ аз касалии COVID-19 ройгон тақсим карда шудааст ки ин як ташаббуси хеле хуб ва кори савоб мебошад. бихоҳем ки дар чоркӯҳ дар диёри мо ин гуна соҳибкорони саховатманд зиёд бошанд, саҳми худро барои пешгирии касалии COVID-19 гузоранд. мо ҳамаи шаҳрвандон аз ин шахс соҳибкор Олимов Фарҳод миннатдор буда миннатдории аҳли ҷамоати деҳоти чоркӯҳ шаҳрвандонро ба ин шахс мерасонем. شاهد آن هستیم که من 2 هفته 3 هفته بود برای خلقی که نقاب ندارند از حساب خود تقسیمات کرده برای پیشگیری سرایت کرونا ویروس نقاب‌ها را به‌پول تقسیم کرده داده شدند. ما شاهد هستیم. сокинони деҳаи чоркӯҳ қаноатмандӣ аз он доранд ки бо баробари мақомотҳои дахлдори давлатӣ дар ҷабҳаи мубориза алайҳи коронавируси нави COVID-19 соҳибкорон низ фаъолнокии шоён нишон медиҳанд. дар ин бозор дар ин ҷо яке аз соҳибкорони деҳа Фарҳодҷон Олимов ба мардуми деҳаи чоркӯҳ зиёда аз 2000 ниқоб дода шуд, аз тарафи ёрӣ расонида шуд. ба ғайр аз ин дар дигар соҳибкороне ҳастанд ки ба беморхонаҳои сироятӣ ба беморхонаи деҳа доруҳою дигар маводҳои гуногун ва ба аҳли табибони ёрии моддию маънавӣ расонда истодаанд. мо аз ин хеле хурсандем ва боварӣ дорем ки халқи тоҷик бо як шуҷоату мардонагӣ ин душвории бузургро паси сар мекунад ва мо боз оянда дар рӯзҳои наздик ба маҷрои доимии ҳаёти худнамо дохил мешавем. بازار چارکوب که درآدگر همه نقابه به پول به هیچ تقسیم کرده دوسوس رحمت همین بازار کن با من چارکوب بازارش همه جا آباد کسلی نیست ایتی کسلی ایسنوسون چارکند عموما نیست خدا خواهد نمیشه همین صاحب کارات زنده باشد همه جا تینجی آبادی میشه.
фарҳодҷон олимов мӯътақид аст ки дар самти пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус ба ғайр аз риояи қоидаҳои беҳдоштӣ чораи дигари самараноктар вуҷуд надорад. биноан ҳар як шахс аз хурд то бузург бояд қоидаҳои гигиенаи шахсиро дар макони кор, ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаву маҳаллаҳо ва манзили зист риоя намояд ва худро аз гирифторшавӣ ба ин беморӣ эмин дорад.